табиати нотакрору манзараҳои дилфиреби Varzob кайҳост ки шӯҳрати ҷаҳонӣ дорад, вале кас дар ҳар сафар як дигаргунии куллиеро мушоҳида мекунаду зебоии ҷадидеро эҳсос менамояд. Ин макони сайёҳии Тоҷикистон сайргоҳи аҳли башар аст, зеро миёни кӯҳсорони пурганҷ, таву теппаҳои зархез ва дарёи шух ҷойгир аст, ки табиатан афсонавӣ менамояд. боду ҳавояш дилкашу бебаҳост, насими форами кӯҳсораш ба кас нерӯ мебахшад, ҳавои атромезаш дар тобистон ҳам бӯи баҳор дорад. пудинаву райҳон ва дигар гулу гиёҳҳои табобатии Varzob дорӯи ҳазорон дард аст. обҳои ширину чашмаҳои бешумораш хастагиро рафт намуда илҳоми эҷодӣ меорад. нӯшидани оби ҷонбахшаш зиндагиафзост, ки солмандон пас аз истеъмоли он худро ҷавону бардам эҳсос мекунанд. маънои Varzob баландӣ, руди аз баландӣ ҷоришаванда мебошад. номи Varzob аз номи дарёи он гирифта шудааст. Varzob тарихи тӯлонӣ дорад, аммо то ҳанӯз маълумоти дақиқи оиди пайдоиши он илман собит нагардидааст. масоҳати умумии ноҳия 1656 километри квадратиро ташкил медиҳад. аҳолияш 82700 нафар мебошад. ноҳияи Varzob моҳи октябри соли 1934 таъсис ёфта, то соли 1959 арзӣ вуҷуд дошт. аз соли 1959 то соли 1991 ба ноҳияи рӯдакӣ имрӯза ҳамроҳ карда шуда, соли 1991 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ноҳияи мустақил гардид. Varzob аз сатҳи баҳр дар баландии 1029 то 3000 метр ҷойгир буда релефаш кӯҳӣ мебошад ва он бо ноҳияи айнӣ, рӯдакӣ, шаҳри Ҳисор, Ваҳдат ва Душанбе ҳамарз аст. аз дараи Varzob роҳи мошингарди Душанбе Хуҷанд мегузарад. дараи Varzob тавассути нақби Истиқлол қисмати ҷануби ҷумҳуриро бо қисмати шимолии он пайванд месозад. барои рушди соҳаи сайёҳӣ шароити ҷуғрофию табиӣ, ёдгориҳои таърихӣ ва мавқеи ҷойгиршавии Varzob мусоидат мекунад. дар ноҳияи Varzob 923 минтақаи истироҳатӣ ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин 65 минтақаи истироҳатии оммавӣ мавсимӣ мебошад. машҳуртарин иншооти сайёҳӣ ва истироҳатӣ кохи Малика, Ёвар, Сафеддара, Диёр, гули майда ва паншер дониста мешавад. дар маҷмӯъ тамоми истироҳатгоҳҳои ноҳия бо ороиши хоса ва зебу зиннати беандозаи худ сатҳи хизматрасонии олӣ ва шароити замонавӣ барои қабули сайёҳони дохиливу хориҷӣ омодаанд. дар 6 моҳи имсол 76320 нафар сайёҳи дохилӣ ва 1014 нафар сайёҳи хориҷӣ ба минтақаҳои истироҳатӣ ва мавзеъҳои таърихии ноҳия ташриф овардааст. дар ин давра аз ҳисоби хизматрасонӣ дар самти сайёҳӣ ба буҷети маҳаллӣ 1 миллион 224 ҳазор сомонӣ маблағ ворид гардидааст, ки нисбат ба соли гузашта шумораи сайёҳон ва маблағи воридгардида низ чандин фисад афзудааст.
яке аз василаҳои ҷалби сайёҳон ба минтақаҳои туристӣ бунёди шоҳроҳ, роҳҳои муфарш гардида, барқарорсозӣ ва таҷдиди роҳҳои маҳаллӣ мебошад. Коршиносони байналмилалии роҳҳои Тоҷикистон махсусан Варзобро бебаҳо арзёбӣ намуданд, зеро солҳои истиқлолият барои бунёди роҳҳои наву замонавӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, имрӯз сайёҳон метавонанд ки ба василаи дучарха, мототсикл ва ҳатто пиёда дар мавзеъҳои мухталифи Варзоб бедушворӣ сайр кунанд. Гурӯҳи эҷодии мо то дурдасттарин ҷамоати деҳоти зидеҳи ноҳияи Варзоб сафар кард. Мо ба василаи мошини сабукрав наздики қаторкӯҳои зидеҳ рафтем. дар ин ҷо ҳатто барои сайёҳони кӯҳгард низ роҳҳо бехатаранд. сайёҳат дар ин мавзеъ басо хотирмону ҷолиб буд. ҳар қадаре ки дур мерафтем, ҳамон қадар насими рӯҳбахш ва ҳавои тоза ба машом мерасид. бемуҳобот кас дар ин ҷо худро солиму беҳтар аз ҳарвақта эҳсос мекунад ва ҳама хастагиҳои кору зиндагӣ дар чанд лаҳза фаромӯш мегардад. эҳсос намудем ки саодати воқеӣ ва иқболи баланд насиби нафаронест ки як бор ба ин мавзеъ меоянд. ин ҷо ҳам баҳор асту ҳам тобистон ва тирамоҳу зимистонро низ мушоҳида намудем. об дар ин мавзеъ фаровону ҳавояш хеле сард аст. рамаи бузу гӯсфанд ва парвариши чорвои калон аз ҷониби чӯпонзанон ҳам таваҷҷӯҳи моро ҷалб кард. воситаҳои ахбори оммаи дохилию хориҷӣ табиати дилпазиру мафтункунандаи Варзобро зиёд басф карданду коршиносон барои кашфи манзараҳои тарихию сайёҳии он талоши бешумор намуданд. вале ин минтақаи сайёҳии кишвар ҳанӯз ҳам пурра кашф нагардида, асрори ниҳонаш беҳисоб аст. обҳои ширину газнок ва ҳар як чашмае ки инҷост таҳқиқоти алоҳида мехоҳад. махсусан қиссаву ривоятҳо дар атрофи номи чашмаи хоҷасангхок хеле зиёд аст. ба гуфти сокинон солҳои пеш оби чашма то 50 метр поён омада ба санг табдил меёфт. имрӯз бошад обаш бо чашмаҳои дигар омезиш ёфта, таъму лаззаташ дигаргун гаштааст. чашмаи хоҷасангхок дар баландии зиёда аз 3000 метр воқеъ гардидааст. таркиби оби он аз моддаҳои минералӣ бой мебошад. дар таркиби он магний, калий, калтсий, натрий, оҳан ва дигар моддаҳо мавҷуданд ки барои муолиҷаи меъда, ҷигар, бемории қанд истифода мешаванд. Варзоб як шаҳрак ва 6 ҷамоати деҳот дорад ки айнӣ, Варзобқалъа, Деҳмалик, Лучоб, Чорбоғ ва Зидеҳ мебошанд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Зидеҳ 7 деҳаи аҳолинишин арзӣ вуҷуд дорад. деҳаи Калон, Панҷхок, Намозгоҳ, Масруд, Оби Хирф, Ҳазора ва Куктепа ки ба ҳисоботи моҳи январи имсол 972 хоҷагӣ ва аҳолияш 7861 нафарро ташкил медиҳад. шуғли асосии мардуми ин ҷо чорводорӣ, занбурпарварӣ ва кишоварзӣ мебошад. азбаски иқлиму боду ҳавояш барои занбурпарварӣ мусоид аст, дар ҳар қадам як мавзеи парвариши занбур дида мешавад. барои аҳолии Зидеҳ ин пештар даромади хеле зиёд меорад. занбурпарварон мегӯянд ки аз як қуттии занбур дар як мавсим 10-20 килограмм асал ба даст меоранд ки имрӯз дар бозор навъи беҳтарини асал аз 70 то 150 сомонӣ арзиш дорад. ба ҷуз ин фурӯши шири занбур, гардигул ва сақичи занбур даромади онҳоро аз ин кор зиёд мекунад. бо эълон шудани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон дар деҳаҳои ҷамоати Зидеҳ ҳам дигаргуниҳо ба назар мерасад. сохтмони бинои нави ҷамоати мазкур шурӯъ гардида, бунёди ҳаммом, кошонаи ҳусн, бунгоҳи тиббӣ ва марказҳои нави савдо ба нақша гирифта шудааст.
аҳолии аксарияти ин деҳаҳои дурдаст ки аз нерӯи барқ маҳрум буданд, акнун дар хонадонашон рӯшноии доим фурӯзон аст. Бо вуҷуди сипарӣ гардидани нимаи дуюми моҳи август, дар ин ҷо ҳанӯз ҳам олуча ва зардолу дар шохи дарахтон ҷилвагар аст ва ба наздикӣ омодаи хӯрдан мегардад. мардони ҳунарманду занони катбону дар рӯстои мазкур зиёданд. анъанаҳои қадимтарини ниёгон дар ин ҷо ҳанӯз ҳам пойбарҷост. хӯрокҳое ки дар дигар минтақаҳои кишвар фаромӯш гардиданд, бо унвони деҳаи калони ҷамоати зидеҳ онро то имрӯз ҳифз намуда, барои ҳар меҳмоне ки ба деҳаашон қадам мегузорад ҳамчун хӯроки миллӣ пешниҳод мекунанд. дар пухтани нон ҳам бо унвони деҳа маҳорату истеъдоди беназир доранд ва нону кулчаҳои лазизи худро бо нонпари худсохт ки дар замонҳои қадим аз он истифода мекарданд, ороиш медиҳанд. сокинони ин деҳа хеле мардуми самимӣ ва меҳмоннавозанд. аз суҳбаташон кас як ҷаҳон андарзи бебаҳо ва ҳикмати зиндагӣ меомӯзад. лутфу меҳрубонӣ ва гуфтори нарму ширинро рисолати аслии одамият медонанд. дар ҳар хонадон ба қонунҳои миллии кишвар арҷ мегузоранд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон дастурамали ҳамешагии маҳфилҳояшон буда ба таълиму тарбияи фарзанд назорати ҷиддӣ мекунанд. бобои сироҷ ва холаи саидхоним 46 сол аст ки бо ҳам зиндагӣ мекунанд. муҳаббату садоқат ва якдигарфаҳмиро асоси устувории оилаашон медонанд. имрӯз ҳар дуро 10 фарзанду 38 набера мисли гавҳари ноёб ва дури қиматбаҳо эҳтиёту эҳтиром мекунанд. онҳо низ хушбахту саодатманд аз онанд ки тарбияи дурусту донишу маърифати кофиро ба фарзандонашон омӯхтанд ва имрӯз самари меҳнаташон ҳосили дилхоҳ додааст. ин оилаи хуштоле таҷрибаи зиндагиашонро ба дигарон низ меомӯзанд, то ки оилаҳо солиму устувор бошанд ва фарзандон ва тандурусту худшинос ба воя расанд. همین مادرشو چون ندارد چی بوده اکنون ما من دیخون بدیم من ایدومی علف و ایدومی خواه محل کش تو کار بود در زده گندم و غله و همه خیلی صاحبی معلومات شدن. شکری پیشوای میلاد محترم امامعلی رحمان من صدادور منتشب بیرا بدیم به سوید بدیم سوید نداشتیم اون میدا صاحبی من سوید صاحبی را ما آیاگون چیز کم بود نیستیم. 10 فرزند کلو کردیم بیگم میشید یک کوچه میرم ایدم بهش میدویدم بیا کوچه ده جنگ جوش نکنی بیراه نشوی تا خونه ده نمیدروارم شو. امی فرزنده خودم خونه ده نمیستادم کوده که مایدم نگاه نمی اول ایدم بی کلوتراش میگشتم مایلیسی پدر و مادرم میرم فایرانو میکنن خیلی پدر میره مادر میره یگون تا کمبدی فرزنده مورا نگفتن یه همیق فرزنده رحمان میگفتن تو حاضرم بچه‌ایم نه همه رحمان میگن درو گفت ای کوچه اومد یا جا چکار کردی گجاش دیگه چیز دست شما نموندم تو حاضرم این بچه‌ایم مرده کم شدن میگم این چیز ای گجا چکار کرد
خستت باشه همش ورای راست رفتگی و معنی من کلام خونه دار. суҳбати мо бо ин оилаи хушбахт то дер гоҳ давом кард. чун ба берун нигаристем аллакай шаб шуда буд. хотираҳо аз ин деҳа шавқангезу фаромӯшнопазир гашт. мо ба сӯи маркази Varzob равон шудем. зебоиҳои Varzob дар шаб дурахши тозае дорад ва бо ҷилои чароғакҳои рангоранг фазои идонаро мемонад. зебу зиннати Varzob дар 4 фасли сол ҳам беинтиҳост ки он ҳама ҳарорату ҳаловатро танҳо аз наздик ва бо тапиши қалб эҳсос бояд кард. зеро қиссаҳои мо аз сафар зиёд асту фурсат кӯтоҳӣ мекунад. Varzob макони пурганҷ биҳишти анбарин, манбаи истеҳсолу тавлиди барқ, ҷои истироҳату табобат ва саёҳат аст. пас ин ҷо биёед ба мӯъҷизаи нотакрории табиат бовар мекунед.